ва гуфта мешавад як чизи дигара фаромӯш накунед ки бале мебаранд. вақте ки дуюм фарзандтон ба дунё омад, шумо граница бо ҳамон таксиҳое биред ки салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. умедвор ҳастам ки якояки шумо тансиҳат ва хонаобод ҳастем. дар бораи як мавзӯе суҳбат мекунем ки чанд рӯз пеш кӯтоҳ карда фаҳм монда будем ки ҳамин чиз пешниҳод шудагиай ва аллакай қувваи қонунӣ хача пайдо карду ба имзо расид. нафарҳое ки мехоҳем донед депортатсияи шумо аз Россия кушода шуда ё ки депортатсия дорен, номери WhatsApp мебирояд, бинависен, тафтиш мекунад. хоб гуфта будем ки ба Думаи давлатии Федератсияи Русия як пешниҳод карда буданд барои нафарҳое ки ғайриқонунӣ зиндагонӣ мекунанд дар Федератсияи Русия. ҳар нафаре ки мерава мақсад аз рӯи ин шаҳрвандои хориҷӣ ягон маълумот пешниҳод мекунад ба шуъбаҳои милитсия маҳалли зисти худшон ба ӯ пул дода мешавад, яъне ки пул ҷудо карда шавад. ин чиз ҳамин хеле пешниҳод шид ва Думаи давлатии Федератсияи Русия аллакай ира қабул кард ва официални объявит карданд ки мисол ҳар нафаре ки оиди мигрантҳои бедокумент дар куҷо қарор доранд, дар куҷо кор мекунанд, документ надоранд, биёрад достоверни информатсия бирасона ба ҳамун милитсияи маҳаллии худшон то 100 000 рубл мақсад мукофот дода мешавад ба ин гуна нафарҳо. ва гуфта мешавад як чизи дигара фаромӯш накунед ки ҳар нафаре ки ин гуна кор дар мисол машғул мешавад, бояд ки дақиқ ва аниқ доказат карда бутона ки мақсад ҳамон одам бедокументай ва ғайриқонунӣ кор кардесай. ба назар намегирам вақте ки агар ҳавоӣ бираванд дани битиҳанд. бародари азиз ва гиромӣ қадр, ба ҳамин хотир ҳар нафаре ки дар муҳоҷират қарор доред, документҳои худтона 100% кунед, регистратсия кунед, трудовой договор, патент, ҳама чизора қонунӣ бигардонед, то ки ин чиз официални аллакай объявит шудагиай дар Русия. вақте ки официални шид ва боз мукофот пулӣ ки ҷидо кардан, ба ҳамин хотир мардуми шаҳрвандои худшон мумкин бисёртар ба ҳамин кор машғул бишаванд. бо эҳтиёт бошед. комментарияҳои шуморо мехонем, каме ба саволҳо ҷавоб мегардонем. ягон нафари шумо дар границаи Қазоқистон рафтан дар кор боша, номерошон мебирояд, одамо граница мебаранд. умар нависонда: салом ака, агар як кӯдак дошта бошӣ, дуюмаш дар батни модар 6 ё 7 моҳа бошад, ба хизмати ҳарбӣ мебаранд ё не? бале, мебаранд. вақте ки дуюм фарзандтон ба дунё омад, новобаста аз рӯе ки шумо тӯли чанд қаҳозир дар хизмат қарор доред, озод карда мешавед, яъне ки ҷавобтон метиҳанд бо военни билет. Раҷабов нависонда: салому алайкум акаи Сорбон, ман 1 солу 2 моҳ бедокумент. ман ба қонуни авфи муҳоҷирон патент бисупорам ё граница равам. пешакӣ раҳмат, аллоҳ нигаҳбонатон. бародари азиз, шумо метавонед бе гузаштани граница бирем ба мақсад сахрова тибқи укази нав, яъне ки дар моҳи тақрибан феврал буд аз ҷониби президенти Русия ба имзо расид. берем тибқи укази 1126 мегӯянд ва дар уҷа ҳуҷҷатҳои шуморо қабул мекунанд, новобаста аз рӯе ки 1 сол бедокумент гаштагӣ ё ки 2-3 сол гаштагӣ, мақсад ки дар ҳамун дохил метавонӣ документ кунӣ. меҳроҷиддин нависонда: салому алайкум акаи Сорбон, 6 моҳӣ содам ба граница рафтам. гости задам 20 июнда тамом мешавад. граница бирам гости ё работа бизанам. метавонам даромада. агар работа бизанам, метавонам патента супорида. шумо граница бо ҳамон таксиҳое биред ки шумо да гарантия буданд ки абрад намедурорандтон, ба хотире ки гости мигратсиони карта ҳозир тибқи тағйиротҳои нави Россия вақте аз Россия берун мебирояд, баъди 9 моҳ ҳақ дорад ки вориди Россия шавад. яъне гости даромадан ба Россияра дар 1 сол 1 маротиба ҳозир иҷоза додагианд. давлат дар ҳамин ҷа нависонда дар бораи ки аз 1 июн картаҳоро маҳкам мекунанд, маълумот аз кумитаи андоза гуфтам хеле нависонда ки дар ин бора гап зад. бародари азиз, дар бораи ин чиз информатсия надорам, рости гап информатсия ҷамъоварӣ мекунем, як достоверни информатсия ки дастрас кардам видео мекунам ва мефаҳмонам барои шумо. як нафари дигар нависонда: ака як паспорт гум шуда дар Питер, илтимос кӯмак кун, Одинаев Акбархон дар роҳи Фемес гум шуда. кӯмаки мо чӣ кунем бародар? мақсад гӯй эълон кунем, метавонӣ ки роҳӣ бикунӣ, ҳамаи информатсияҳоша бинависонӣ ва мо видео кунем бигем. Дилшод нависонда: патент Москва ва подмосковӣ аз кай ҳардаш як патент мешавад. бояд ки аз моҳи сентябр
аллакай ин қонун ба имзо бирасад. Яъне қонуне ки бо як патент дар чанд шаҳри Русия кор кардан бояд иҷозат шавад. Зиёда аз 10 шаҳрҳое ки шаҳрвандои тоҷик бисёртар сафар мекунанд ба онҷаҳо, ба ҳамун 10 шаҳр зиёда бо як патент кор кардан иҷозат дода мешавад. ин пешниҳод шид, қабул шид, қувваи қонуниш аз моҳи сентябр мавриди амал қарор мегирад. Зиндаву сарбаланд бошен, савол дошта бошен метавонед бинависонед. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.